сержант ҳамид ормонӣ як зодаи афғонистон соли 2006 ба кор дар полиси шаҳри нью-йорк қабул шуд ва мегӯяд ноадолатиҳои зиёде ки дар зиндагиаш дидааст ро водор кард ки ба як ҳомии ҳифзи қонун табдил шавад. моҳи июл ормонӣ на танҳо ҷони нафарони зиёдро аз марг наҷот дод, балки дар лаҳзаи ҳассосу сарнавиштсоз ҷасорату аз худгузаштагӣ нишон дод. рӯзи 20 июл тахминан соатҳои 11 шаб марде ба мошини ормонӣ ва ҳамкораш Питер Цибулский маводи машкуке насб кард. барои зиёд фикр кардан фурсат набуд ва ӯ зуд қарор кард ки мошинро аз маҳалли серодан ба ҷои хилвате интиқол диҳад. он лаҳза ман ҳеҷ фикр накардам ки бояд ҷони мусалмон ё масеҳӣ, як католик ё яҳудиро наҷот диҳам. ман бояд ҷони одамонро наҷот медодам ва бароям муҳим набуд ки шояд барои ин ҷони худро қурбон кунам. Карлос Нивес, сухангӯи полиси Нью-Йорк, мегӯяд коре ки сержант Ормонӣ ва ҳамкораш карданд як қаҳрамонӣ буд. کارنامه‌ای که سرژانت آرمانی و همکارش کردند جسارت فوق‌العاده بود. آنها آنچه را که باور می‌رفت بمب است کنار بردند و جان خود را در خطر گذاشتند تا جان مردم زیاد در تایمز سکوئر آسیب نبیند. پلیس بعد این حادثه گمانبر اصلی را بازداشت کرد. معلوم شد که مواد گذاشته شده یک بمب ساخته بوده است، ولی شجاعتی که ارمانی و تسیبولسکی نمایش دادند بهای بلند گرفت.